Ассалому алайкум, дӯстони азиз, субҳ бахайр. Худо нигаҳбони ҳар як қадми шумо боша, ки чӣ қадар дастгирӣ мекунед, чӣ қадар кӯмак мекунед. Парвардигор аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Дӯстон, бародари мо мефурӯша мошинша, Тойота. Ҳозир ман дар описании видео ҳамаша мемонам, ки чӣ хелай истароҳай, яъне ки ҳамаша мехоне, кадмет ки мефаҳмем. Мошин дар тарафи Сибирай, дар тарафи Сибирай. Қатиш суҳбат кунед, иншаалло. Намедонам, 2 миллиону 400-аш мега, чандаш мега, аммо мошин беҳтарине, мошин навай, пробегаш тамоман камай, 39 000 чанда. Хулоса, ҳамаша мемонам, рақама дар рӯи экран. Хоҳиш мекунам, бародаро, ки хариданӣ, ҳама одамо занг бизанед, беқароршон накунед. Худованд нигаҳдор. Полностью мошина тамошо мекунем. Мошин состояниш бомба, суратош аяла монда истодим. Ина бибине, ки алҳамдулилло, беҳтарина. Хаку ҳар кас состоянии зиндагӣ ҳар хелай: як хело мехара ба ҳавас, бо мушкилиё дора, бо мефурӯша, як хелигаш, мисол мегем, барои зиндагӣ ягон кораш, як хелигаш бо мехоҳам мошинша алиш кунам, мефурӯша, бо мошини нав мегирад. Ба он хотир, хулоса, сабаби фурӯхтанша намедонам, ха медонам, ки мошин беҳтарин мошине, аммо бародар дар фурӯш шумуда. Хай, гуфтем, морам ба хотири Худо кӯмак мекунем. Мошина дида истоди, Худо, описании видео бубине, ҳамаи состоянии мошина астаки. Бо занг бизане, қатиш суҳбат кунед. Ассалому алайкум.